Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. Шунавандагони азизи мо медонанд, ки дар гуфтори пешин достони Кайхусравро оғоз кардем. Кайхусрав ба тахти подшоҳӣ нишаст, бехи бедодро аз замин биканд ва дар гирди ҷаҳон додро густариш дод. Ҳар ҷо ки хароб буд, обод сохт, заминҳоро чун биҳишт биёрост. Рустам аз нимрӯз бо бузургони Кобул сӯи даргоҳи шоҳ рӯй ниҳоданд. Кайхусрав омадани Рустами некхоҳро шунида беандоза шод шуд ва саросари кишвар ба пазируфтани ӯ бархостанд. Таҳамтанро пешвоз гирифта ба даргоҳи Кайхусрав оварданд. Кайхусрав аз тахт фуруд омад, ӯро ба канор кашид. Рустам ба саропои шоҳ нигоҳ афканд, аз кори Сиёвуш басе ёд кард ва дарёфт, ки чӣ миқдор Кайхусрав ба падараш монандагӣ дорад. Сипас хони май оростанд. Субҳи дигар номварону гаронмоягон назди шоҳ омаданд. Шоҳ бар онҳо гуфт, ки мехоҳад ҳама заминҳо марзи Эрон бошад. Сипас бо Рустам ба шикори нахчир рафтанд. Пас шоҳ Кайхусрав ҳама буми Эронро саросар бигашт, ҳар ҷо вайронӣ дид, дирам доду обод кард ва дар ҳар шаҳр тахт ниҳод. Баъд Кайхусрав бо Ковус сари паймон нишастанд. Рустам ҳамроҳи Кайхусрав буд. Ковус мегуфт, ки Афросиёб бо Сиёвуш чӣ кард? Гарди Эронро баровард. Акнун шоҳи нав бояд аз дод сар напечад ва ба доди Фаридуну хуни Сиёвуш савганд бихӯрад, зеро солори Турон-сипоҳ на парҳез дорад ва на тарс аз гуноҳ ва баднажоду афсунгар аст. Ва ӯ тамоми буми Эронро бар асп паймуда ва дидааст, ки ҳама аз дасти Афросиёб хастаанд. Бузургон ҳамчунин Тӯсу Гӯдарзу Рустам ба посух аз ҷой бархостанд ва савганд хӯрданд, ки тану ҷонашонро фидои Эрон хоҳанд кард. Шоҳ онҳоро фаровон офарин хонд. Ва инак давоми достони Кайхусравро бишнавید. Гӯяндагон: Бозор Собир, Беранги Кӯҳдоманӣ, Сорбон, Гулнисо Замонӣ ва Камина. Шумурдани Кайхусрав паҳлавононро. Бигаштам дар ин низ чанде сипеҳр, чу аз хӯша бинмуд хуршед чеҳр, зи паҳлав ҳама мӯбадонро бихонд, суханҳои боиста чанде биронд. Ду ҳафта дари бор додан бубаст, ба навӣ яке дафтар андар шикаст. Бифармуд Хусрав ба рӯзи деҳон, ки гӯянд номи кеҳону меҳон. Сазовор бинвишт номи гавон, чунон чун бувад дар хури паҳлавон. Нахустин зи хешони Ковуси Кай, 110 сипаҳ буд фиканданд пай. Фарибурзи Ковусашон пешрав, куҷо буд пайвастаи шоҳи нав. Гузин кард 80 тан нӯзарӣ, ҳама гурздору ҳама лашкарӣ. Зараспи сипаҳ буд нигаҳдорашон, ки бурдӣ ба ҳар кор тиморашон. Ки тоҷи каён буду фарзанди тӯз, худованди кӯполу шамшеру кӯз. Се дигар чу гӯдарзи кашвод буд, ки лашкар барои вай обод буд. Набера писар дошт 78, далерони кӯҳу саворони дашт. Фарозандаи ахтари Коваён, фурӯзандаи тахту бахти каён. Чу 63 аз тухмаи гаждаҳам, бузургону солорашон густаҳам. Зи хешони Мелод чун 100 савор, чу гургини пирӯзгар моядор. Зи тухми Тавоба чу 85, саворони разму нигаҳдори ганҷ. Куҷо барта будӣ нигаҳдорашон, ба разм андарун номбардорашон. Чу 33 ҷангӣ зи тухми Пашанг, ки жӯпин будӣ созашон рӯзи ҷанг. Нигаҳбони эшон ҳаме буд рев, ки буди далеру ҳушивору нев. Ба гоҳи набард ӯ буди пеши кӯс, нигаҳбони гурдону домоди тӯс. Зи хешони барзин чу 70 мард, ки буданд шерони рӯзи набард. Бар эшон нигаҳдор Фарҳод буд, ки дар ҷанг сандони пӯлод буд. Зи тухми Гуроза 105 гурд, нигаҳбони эшон ҳамӯро шумурд. Куноранд бо паҳлавонон ҷуз ин, радону бузургони бо офарин. Чунон буд ки мӯбад надонист мар, зи бас номдорони бо зебу фар. Набиштанд бар дафтари шаҳриёр, ҳама номашон то ки ояд ба кор. Бифармуд каз шаҳр берун шаванд, зи паҳлав сӯи дашту хомун шаванд. Сари моҳ бояд ки аз карраной, хуруш ояду захми ҳиндӣ дарой. Ҳама сар сӯи ҷанги туркон ниҳанд, ҳама шодмон сар ба Турон ниҳанд. Ниҳоданд сар пеши ӯ бар замин, ҳама як ба як хонданд офарин. Бигуфтанд ки шоҳи бо зебу фар, фурӯзанда шуд аз ту тоҷу камар. Ҳама бандагонему шоҳӣ турост, зи бурҷи бара то ба моҳӣ турост. خسرو پهلوانان را. به جایی که بودند اسپان یله، به لشکرگه آورد چوپان گله. بفرمود کان کو کمن افگن است، به جنگ اندرون گرد رویین تن است. به سوی فسیله گذار آورد، همان زور و مردی به کار آورد. ابر تازی اسپان کمند افگند، سر بادپایان به بند افکند. از آن پس جهاندار پیروزگر، ابا گرز بنشست بر تخت زر. در گنج دینار بکشاد و گفت، که گنج بزرگان نشاید نهفت. گه کوشش و کینه کارزار، شود گنج و دینار بر چشم خوار. و گنجور فرمود پس شهریار، که از جامه و جام گوهرنگار. چرا برد باید همی روزگار، که گنج از پی مرد آید به کار. بیاورد 100 تخته دیبای روم، همه پیکرش گوهر و زرش بوم. همان خز و منسوج و هم زین شمار، یکی جام پرگوهر شاهوار. نهادند پیش سرافراز شاه، چنین گفت شاه جهان با سپاه. که اینت بهای سر بی بها، پلاشان دژخیم نر اژدها. کجا پهلوان خواندش افراسیاب، به بیداری او شود سر به خواب. سر و تیغ و اسپش که آرد به گرد، به لشکرگه ما به روز نبرد. سبک بیژن گیو بر پای جست، میان کشتن اژدها را ببست. همان جامه برداشت و آن جام زر، به جام اندرون نیز چند گهر. بسی آفرین کرد بر شهریار، که جاوید بادا سر تاجدار. وز آنجا بیامد به جای نشست، گرفته چنان جام گوهر به دست. به گنجور فرمود پس شهریار، که آرد 200 جامه زرنگار. همان خز و دیبا و هم پرنیان، دو گلرخ به زنار بسته میان. چنین گفت کاین هدیه او را دهم، وزان منت نیز بر سر نهم. که تاج تژاو آورد پیش من، و یا پیش این نامدار انجمن. که افراسیابش به سر برنهاد، ورا خواند داماد فرخ نژاد. همان بیژن گیو برجست باز، کجا بود در جنگ چنگش دراز. جوان بود و جویای نام مهان، که نامش فسانه شود در جهان. پرستنده و هدیه ها برگرفت، از او انجمن مانده اندر شگفت. بسی آفرین کرد و بنشست شاد، که گیتی به کیخسرو آباد باد. بفرمود تا با کمر 10 غلام، 10 اسپ تکاور به زرین لگام. ز پوشیده رویان 10 آراسته، بیاورد گنجور آن خواسته. چنین گفت بیدار شاه رمه، که اسپان و این خوب رویان همه. کسی را که چون سر بپیچد تژاو، سزد گر ندارد دل شیر تاو. پرستنده دارد و روز جنگ، کز آواز او رام گردد پلنگ. برخ چون بهار و به بالا چو سرو، میانش چو غرو و برفتن تذرو. یکی ماه روی است نام اسپنوی، سمن پیکر و دلبر و مشک بوی. نباید زدن چون بیابدش تیغ، که از تیغ باشد چنان رخ دریغ. به خم کمندش بگیرد کمر، بدان سان بیارد که دارد ببر. بزد دست بیژن بدان هم ببر، بیامد بر شاه پیروزگر. به شاه جهانبر ستایش گرفت، جهان آفرین را نیایش گرفت. از او شاد شد شهریار بزرگ، چنان گفت کای نامدار بزرگ. چو تو پهلوان یار دشمن مباد، درخشنده جان تو بی تن مباد. جهاندار از این پس به گنجور گفت، که 10 جام زرین بیار از نهفت. شمامه نهادند بر جام زر، 10 از نقره خام هم پرگهر. پر از مشک جام ز یاقوت زرد، ز پیروزه جام دگر لاجورد. عقیق و زمرد بر او ریخته، به مشک و گلاب اندر آمیخته. پرستنده با کمر 10 غلام، 10 اسپ گرانمایه زرین لگام. چنین گفت کاینها مر او را که تاو بود در تنش روز جنگ تژاو. سرش را بدان رزمگاه آورد، به پیش دلاور سپاه آورد. ببر زد بر این گیو گودرز دست، میان جنگ آن پهلوان را ببست. گرانمایه خوبان آن خواسته، ببردند پیش وی آراسته. بسی خواند بر شهریار آفرین، که بی تو مبادا کلاه و نگین. وزان پس به گنجور فرمود شاه، که 10 خوان زرین بنه پیش گاه. برآمیز دینار و مشک و گهر، پریروی 10 با کلاه و کمر. 200 خز و دیبای پیکر بزر، یکی افسر خسروی 10 کمر. چنین گفت کاین هدیه آن را که رنج ندارد دریغ از پی نام و گنج. از ایدر رود تا سوی کاسرود، دهد بر روان سیاوش درود. ز هیزم یکی کوه بیند بلند، فزون است بالایش از 10 کمند. که آن را نهاده است افراسیاب، بدانگه که بگذشت زان روی آب. چنان خواست کان ره کسی نسپرد، ز ایران به توران کسی نگذرد. دلیری از ایدر بباید شدن، همه کاسرود آتش اندر زدن. بدان تا در آنجا بود رزمگاه، پس هیزم اندر نماند سپاه. همان گیو گفت این شکار من است، همان سوختن کوه کار من است. وگر لشکر آید نترسم ز رزم، بر از اندرون کرگس آرم به بزم. همان خواسته گیو را داد شاه، چنین گفت کای پهلوان سپاه. ابی تیغ تو تاج روشن مباد، چنین باد بی بت برهمن مباد. بفرمود 100 دیبه رنگ رنگ، که گنجور پیش آورد بی درنگ. ز پرده پرستار 5 آورید، سر و جعد از افسر شده ناپدید. چنین گفت کاین هدیه او را سزاست، که بر پاک جانش خرد پادشاست. دلیر است و بینادل و چرب گوی، نبرتابد از شیر در جنگ روی. پیامی برد نزد افراسیاب، ز بیمش نیارد به چشم اندر آب. ز گفتار او پاسخ آرد به من، کی یارد از این نامدار انجمن. بیازید گرگین میلاد دست، بدان راه رفتن میان را ببست. پرستار و آن جامه زرنگار بدو داد و آن گوهر شاهوار. ابر شهریار آفرین کرد و گفت که با جان خسرو خرد باد جفت. چو روی زمین گشت چون پر زاغ، از افراز کوه اندر آمد چراغ. سپهبد بیامد به ایوان خویش، برفتند گردان سوی خانه خویش. Фиристодани Кайхусрав Рустамро ба замини Ҳинд. Чу аз рӯз шуд кӯҳ чун сандарӯз, ба абр андар омад хурӯши хурӯс. Таҳамтан биёмад ба наздики шоҳ, аз Эрон сухан гуфту аз тоҷгоҳ. Завора фаромарз бо ӯ ба ҳам, зи ҳар гунае рой зад бешу кам. Чунин гуфт Рустам ба шоҳи замин, ки эй номбардори бо офарин. Бари Зобулистон яке шаҳр буд, казон буму бар тур ро баҳр буд. Манучеҳр кардон зи туркон тиҳӣ, яке хуб ҷоест бо фарраҳӣ. Чу ковус шуд бедилу пирасар, биафтод аз ӯ ному фарру ҳунар. Гирифтанду он шаҳр турониён, пас он ҷо намонданду эрониён. Кунун боҷу соваш ба Турон баранд, сӯи шоҳи Эрон ҳаме нангаранд. Фаровон дар он марз пил асту ганҷ, тани бегуноҳон аз эшон баранҷ. Зи бас ғорату куштану тохтан, сар аз боди Турон барафрохтан. Кунун шаҳриёрӣ ба Эрон турост, пайи мур то чанги шерон турост. Яке лашкаре бояд акнун бузург, фиристод бо паҳлавони сутур. Агар боҷ наздики шоҳ оваранд, вагар сар бар ин боргоҳ оваранд. Чу он марз яксар ба даст оварем, ба Турон замин мар шикаст оварем. Ба Рустам чунин посух овард шоҳ, ки ҷовид бодӣ ҳамин аст роҳ. Бубин то сипаҳ чанд бояд ба кор, гузин кун зи гурдон ҳама номдор. Замине ки пайвастаи марзи туст, баҳои замин дар хури арзи туст. Фаромарзро деҳ сипоҳи гарон, чунон чун бибояд зи ҷанговарон. Бигӯ то бадин кин бубандад камар, ки ҳам паҳлавон асту ҳам номвар. Зи хиргоҳ то буми Ҳиндустон, зи Кашмир то марзи ҷодуситон. Кушода шавад кор бар дасти ӯй, ба коми наҳангон расад шасти ӯй. Рухи паҳлавон гашт аз он обдор, басе офарин хонд бар шаҳриёр. Бифармуд Хусрав ба солори бор, аз он пас ки хони хӯришро биёр. Меоварду ромишгаронро бихонд, ваз овози эшон ҳаме хира монд. Ёфтани Кайхусро лашкари худро. چو خورشید تابان برآمد ز کوه، سراینده آمد ز گفتن ستوه. برآمد تبیره ز درگاه شاه، رده برکشیدند بر بارگاه. بیامد نشست از بر پیل شاه، نهاده به سر بر ز گوهر کلاه. یکی تاج بر سر ز در و گهر، به چنگ اندرون گرزه گاوسر. فرو هشته از گوش دو گوشوار، به گردنش طوقی زبرجد نگار. ز خوشاب و زر و زبرجد کمر، به بازو دو یاره ز یاقوت و زر. ز تیغ و ز گرز و ز کوس و ز گرد، سیه شد زمین آسمان لاجورد. تو گفتی به دام اندر است آفتاب، وگر گشت خم سپهر اندر آب. همی چشم روشن جهان را ندید، سپهر و ستاره سنان را ندید. ز دریا تو گویی که برخاست موج، سپاه اندر آمد همی فوج فوج. سراپرده بردند از ایوان به دشت، سپهر از خروشیدن آسیمه گشت. چو بر پشت پیل آن شه نامور، زدی مهره بر جام و بستی کمر. نبودی به هر پادشاهی روا، نشستن مگر بر در پادشاه. از آن نامور خسرو سرکشان، چنین بود در پادشاهی نشان. همی بود بر پیل در پهن دشت، بدان تا سپه پیش او درگذشت. نخستین فریبرز بد پیش رو، گذر کرد پیش جهاندار نو. همی رفت با ناز و با زیب و فر، سپاهی همه غرقه در سیم و زر. بر او آفرین کرد شاه جهان، که بادت بزرگی و فر مهان. به هر کار بخت تو پیروز باد، همه روزگار تو نوروز باد. برفتن به جز تندرستی مباد، به باز آمدن برد سستی مباد. پسش باز گودرز کشواد بود، که گیتی برای وی آباد بود. درفش از پس پشت او شیر بود، که چنگش به گرز و به شمشیر بود. به چپش همی رفت رهام نیو، سوی راستش چون سرافراز گیو. پس پشت شیدوش بد با درفش، زمین گشته زان شیر پیکر بنفش. هزاران پس پشت او سرفراز، عناندار با نیزه های دراز. یکی گرگ پیکر درفش سیاه، پس پشت گیو اندرون با سپاه. درفش جهانجوی رهام ببر، برافراشته نیزه اش سر به ابر. نبیر و پسر بود 78، از ایشان نبد جای بر پهن دشت. پس هر یک اندر دگرگون درفش، همه با دل و تیغ و زرین کفش. تو گفتی که گیتی همه زیر اوست، سر سروران زیر شمشیر اوست. چو آمد به نزدیکی تخت شاه، بسی آفرین کرد بر تاج و گاه. به گودرز بر شاه کرد آفرین، چو بر گیو و بر لشکرش همچنین. پس پشت گودرز گستهم بود، که فرزند بیدار گژدهم بود. همی خواند بر شهریار آفرین، از او شاد شد شاه ایران زمین. پس گستهم اشکش تیزهوش، که با رای دل بود و با مغز هوش. یکی گرزدار از نژاد همای، برای که جستیش بودی به پای. سپاهی ز گردان کوچ و بلوچ، سگالیده جنگ مانند قوچ. که کس در جهان پشت ایشان ندید، برهنه یک انگشت ایشان ندید. درفشی برآورده پیکر پلنگ، همی از درفشش بیازید چنگ. بسی آفرین کرد بر شهریار، بر آن شادمان گردش روزگار. نگه کرد کیخسرو از پشت پیل، رده آن سپه را زده بر دو میل. پسند آمدش سخت و کرد آفرین، بر آن بخت بیدار و فرخ زمین. گزیده پس اندرش فرهاد بود، کزو لشکر خسرو آباد بود. سپه را به کردار پروردگار، به هر جای بودی پی کارزار. یکی پیکر آهو درفش از برش، بدان سایه آهو اندر سرش. همی رفت برسان شیر دمان، ابا لشکر گشن و پیل ژیان. سپاهش همه تیغ هندی به دست، زره ترکی و زین سغدی نشست. همه شاهزاده ز تخم قباد، بر ایشان همه فر یزدان و داد. به رخساره هر یک چو تابنده ماه، چو خورشید تابنده در رزمگاه. چو دید آن نشست سرگاه نو، بسی آفرین خواند بر شاه نو. یکی نامبردار و گردی دلیر، پس پشت فرهاد چون نره شیر. گرازه سر تخمه گیوگان، پس او همی رفت با ویژگان. به زین اندرون حلقه های کمند، از او شادمان شد که بودش پسند. درفشی همی برد پیکر گراز، سپاهش کمند افکن و رزم ساز. سواران جنگی و مردان دشت، بسی آفرین کرد و پس درگذشت. دمان از پس پشت پیکر همای، همی رفت چون کوه رفته ز جای. بسی زنگه بر شاه کرد آفرین، بر آن برز و بالا و تیغ و نگین. هر آن کس که از شهر بغداد بود، ابا نیزه و تیغ پولاد بود. همه برگذشتند زیر همای، سپهبد همی داشت بر پیل جای. پس او نبرد فرامرز بود، که با فر و با برز و با ارز بود. ابا کوس و پیل و سپاه گران، همه جنگ جویان و کنداوران. ز کشمیر و از کابل و نیمروز، همه سرفرازان گیتی فروز. Дирафшаш басони диловар падар, ки кас ро набуди зи Рустам гузар. Сараш ҳафт ҳамчун сари аждаҳо, ту гуфтӣ зи банд омадасти раҳо. Биомад басони дарахти бабор, басе офарин кард бар шаҳриёр. Дили шоҳ гашт аз Фаромарз шод, ҳаме кард бо вай басе панд ёд. Баду гуфт: парвардаи пилтан сарафроз бошад ба ҳар анҷуман. Ту фарзанди бедордил Рустамӣ, зи дастони Сомеву аз Найрамӣ. Кунун марзи Ҳиндустон мар турост, зи Қуннуҷ то Систон мар турост. Касе ку ба размат набандад миён, чунон кун ки ӯро набошад зиён. Ба ҳар ҷойгаҳ ёри дарвиш бош, ҳами род бар мардуми хеш бош. Бубин нек то дӯстдори ту кист, хирадманду андӯҳгусори ту кист. Бубахшу биёрою фардо магӯй, чӣ донӣ ки фардо чӣ ояд бар ӯй. Туро додам ин подшоҳӣ бидор, ба ҳар ҷой хира макун корзор. Машав дар ҷавонӣ харидори ганҷ, ба биранҷ кас ҳеҷ манмой ранҷ. Макун иманӣ дар сарои фусус, ки гаҳ сандарус асту гаҳ обнӯс. Зи ту ном бояд ки монад баланд, магар дил надорӣ зи гетӣ нажанд. Марову туро рӯз ҳам бигзарад, дамад чархи гардон ҳаме бишмарад. Зи ту ном бояд ки монад баланд, нигар дил надорӣ зи гетӣ нажанд. Касоне ки бо ту наҷӯянд ҷанг, бар эшон макун рӯз торику танг. Марову туро рӯз ҳам бигзарад, дамад чархи гардон ҳаме бишмарад. Дилат шодмон бояду тандуруст, си дигар бубин то чӣ бояд ҷуст. Ҷаҳон офарин аз ту хушнуд бод, дили бадсиголонт пурдуд бод. Чу бишнид панди ҷаҳондори нав, пиёда шуд аз бораи тундрав. Басе офарин кард бар шоҳи нав, ки андар фузун бош чун моҳи нав. Заминро бибӯсиду бурдаш намоз, битобид сар сӯи роҳи дароз. Таҳамтан ду фарсанг бо ӯ бирафт, ҳаме мағзаш аз рафтани ӯ бикафт. Биомӯхташ разму базму хирад, ҳаме хост каз рӯз ромиш барад. Пур аз дард аз он ҷойгаҳ бозгашт, ба сӯи саропарда омад зи дашт. Сипаҳбад фуруд омад аз пили маст, яки бораи тезрав барнишаст. Гурозон биомад ба парда сарой, дили пур зи дарду сари пур зи рой. Чу Рустам биомад биовард май, ба ҷоми бузург андар афканд кай. Ҳаме гуфт: шодӣ туро ёр бас, ба фардо нагӯяд хирадманд кас. Куҷо Туру Салму Фаридун куҷост, ҳама нопадиданду бо хок рост. Бипӯему ранҷиму ганҷ оганем, ба дилдар ҳама орзу бишканем. Саранҷом аз ӯ баҳра хок асту бас, раҳоӣ наёбад аз он рӯз кас. Шаби тира созем бо ҷоми май, чу равшан шавад рӯз бишмурда пай. Бубинем то дасти гардон сипир, дар ин ҷанг сӯи кӣ озад ба меҳр. Бикӯшиму аз кӯшиши мо чӣ суд, каз оғоз буд он чӣ боист буд. Баду нек бар мо ҳаме бигзарад, хирадманд мардум чаро ғам хӯрад. Агар ёр бошад ҷаҳон офарин, зи хуни падар боз ҷӯем кин. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.